баъди чизи ҳолатҳои фавқулода ҳамин чизора барвақт гузаронанд дар кор ки и ҳар як муассисада бояд боша, ҳар як муассисада дар шариф бу даврае ки мо мехондем ҳамин машқҳо як номуси мардӣ, як номуси мардӣ дар ҳамин вуҷуди одамизод бояд пайдо шавад. нараванд не анами дарсорам гузарондан дар кор дигар баъде ки мо ки тайёр ки бошем оби села ҳам аҳамият наметиҳем, метонем ки айдисмон ми ҳами кор наҷот дода метонем як шахсияте ки як овда мерава, як аловда мерава, як чӣ бугум як садамаи дига мешава, як яршкания, як та ярш мемона, ҳамаи ҳамиёро мо метонем ки пешгирӣ карда ба шарте ки мо ҳам тактикаи ҳамин машқҳоро ҳамиёро мо бигзарем метонем ҳамин чизора пешгирӣ карда. барои мо ин ҳамиё ки дарс додисан машқ кардесан барои шумо як чизи хандоварай мегӯй дар дуруи бодор ҳаюда беси ҳамиса фикр кунӣ гӯш кунӣ ки ҳамиё чӣ кор кардесан фикр кардан дар кор. мо имрӯз дарс намешинем фикрмон дар дигар ҷоай. барои ин ҳамин чизое ки имрӯз мегзаронанд ин мардум ҳамаи пеши худаш намеяд дастур мегиранд. ҳар як ҷавон бояд вазифадор аст якдигара ҳимоя кардан дар кор, муассисаро ҳимоя кардан, деҳаро ҳимоя кардан дар кор. ҳамаи вазифаи ҳар як кадои мо аст. ҳар як чӣ бугум шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст. имрӯз аксияи ҷумҳуриявӣ эълон шудагӣ аст аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ омад инам муҳтарам раиси ноҳия дастур доданд ки мо аксияи ҷумҳуриявиро дар ҳамин деҳо мегузаронем. имрӯз супориши